ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар гардиши фабрика ноҳияи рӯдакида қарор дорад. аз ин тараф роҳ ба сӯи мосси 46 микрорайони шаҳри душанбе, инҷо гардиши фабрика, аз ин тараф гардиши ленинград ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошшона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8-ум ошшонаш ҷойгир аст. дар 8-ум ошшона қарор дорем. инҷо ҷои зинапоя, шахтаи лифт ва марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне сета треза дорад бо масоҳати 64.5 метри квадратӣ дар 8-ум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад. хона коробка, бе таъмир, стяжкаи пол, монтажи барқ ҳамаш кардагӣ. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, навормона шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона роҳрав аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. гардиши фабрика ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи ленинград ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ, ҳам ба тарафи шаҳри душанбе зиёд мебошад. ва ин ошхона чӣ хеле гуфтем, духонагаи пурра ҳаст, яъне ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад ва ҳар се трезааш роҳи калонро нигоҳ мекунад. ва ин бошад ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 365 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои тоҷикистон ватсап дорад. рақамҳои Россия дастиш кор мекунад. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.